Ҳамдиёрони азиз, идомати наворро аз хонаи акаи Рустам, шаҳри Турсунзода, парвариши бодиринги испанӣ, испанский бодиринга, Мексика, мексиканский бодиринг, бахшиш. Мана ҳамин хел плантатсия ҳаст. Ҳозир ман дохили плантатсия шуда, аз дохилаш бо наворҳо гирифта ба шумо пешниҳодҳо мекунам. Бисёр аҷоиб будааст ин, бисёр бисёр. Ака Рустам мастер будиян ва аҷоиб будааст. Ана плантатсияро дидед, ҳамдиёрони азиз, ин меҳнатро дидед. Бемеҳнат ягон кор намешавад. Ҳозир меравем дохили плантатсия ва дохили плантатсияро тамошо мекунем, ки чӣ гап аст дар дохили ин плантатсия. Ҳамдиёрони азиз, мо дохили плантатсия шуда истодаем. Инҷа каравотам будааст, инҷа дам. Оҳо, ин кадочаҳоро бинед. Ин мексиканский бодиринг чиёта. Хонума гуфтед, забони тоҷикхатӣ меваро номашро хонум монданд. Инҷа кам чиндед, чӣ бало инҷа? Не, ҳоли бисёрун, лекин ба назар ин инҷоша нест. Чиндед, а ягон маротиба чинда? Ин болоам ҳаст, мана таги баргодам ҳаст. Ҳамдиёрони азиз, халқи меҳнаткаши Турсунзодаро дидед, чӣ чизҳо парвариш карда истодааст. Чиёта бодиринги мексиканский, ба худо, ҳам қадар бомазза ба салат кардааст, ки ҳамин ошқатӣ бисёр бисёр бомазза меравад. Ош мана вай кадоми қурутов мекунад, қурутовхонаҳо салат манам қурутов қати болои қурутоба мемонанд. Ин салат бисёр бомазза меравад. Ман ба пуррагӣ ба суханонам ҷавоб мегӯям, ки бениҳоят ба мазза. Ҳамдиёрони азиз, ба акаи Рустам муроҷиат кунед, аз ин салат харидорӣ кунед. Ман рақами акаи Рустамро дар болои навор мемонам. Ана акаи Рустам худашон шитагиян. Аз ин чиётта, яъне ки мексиканский бодиринг, харидорӣ карда, салатҳо кунед, болои таомҳо монда, болои миз монда истеъмол кунед, ба организматон фоидаи калон дорад. Ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед. Ба гурӯҳи Ангур ва боғ подписатсия шавед. Гурӯҳи Ангур ва боғ ба шумо наворҳои бениҳоят бениҳоят нағзро нишон медиҳад. Ана дар ҳамин назди ҳамин хушаҳо ман наворро ба охир мерасонам. Ҳамин барро гирифта, баъд хушаро нағз гирам ман, ки навор нағз биёяд. Ана, раҳмат ба диққататон.